Сарпарасти намоиш ширкати фармасевтӣ Ёсин М. Қайнои ҳурмат кардан. Қайно медонем чӣ хел одам аст. Қайно домод ба дилаш месӯхтаги одам ким? Қайно. Ва духтараш ҷонаш насӯзидам, қайно ҷонаш месӯзад. Ӯ қайно ки нағз шавид, айку пага занатон арос кира бурдам, қайно хез гӯшам мегӯяд. Домоди ман нағз ганда мегӯяд. Қайно домод касал шавад, якум қайно мепурсад, якум қайно хавотир мешавад. Чун медонед ми, чунки духтарам кӯча намонад мегӯяд, метарсад. Қайно ҷош биёд, ҷои шумо кредит гирон метиҳад, шуморо ҳурмат мекунад. Қайно бо ҳеҷ ки домодро ҳурмат намекунад. Шуморо ҳурмат кунед, кам намешид қайно ёқи. Ҳо, майлаш, ҳамон люстри қиматона мегирам, қайнома деража иншон ба. Ҷуред, нишон тед. Мегирдан ка хонед? Ҳа, мегирам. Гапотон ба дилом гам шуд қайном ба. Ҳам зодрӯшам ҳамон қиматчи мегирам. Гирифтан накод, ҳурмат кардан накод. Ҷуред ака. Ба YouTube канали Таҷик Шоу Kids обуна шавед ва аз суҳбат бо кӯдакони ҳозирҷавоб ҳаловат баред.